салом сомиёни азиз, шуморо бо хабарҳои ин соат дар нашри мустақим ман Лайли Назарзода шинос мекунам. шумо метавонед моро ҳамзамон тариқи видеоӣ дар платформаҳои хабарии агентӣ низ дида бошед. эмомалӣ раҳмон дар паёми солонаи худ ба маҷлиси олӣ эълон кард, ки аз моҳи июли соли 2022 ҳаққи маош ва нафақа дар кишвар боло бурда мешавад. музди меҳнати кормандони мақомоти идоракунии давлатӣ ва ҷамъиятӣ, маориф, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар ташкилотҳои буҷавӣ, инчунин стипендияи донишҷӯён 20%, барои хизматчиёни ҳарбӣ 25% ва дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ 20% боло хоҳад рафт. Президент пешниҳод кардааст, ки ҳаддии аққали музди меҳнат то 50% афзоиш дода 600 сомониро муқаррар карда шавад. ҳадди ниҳоии он дар айни замон 400 сомониро ташкил медиҳад. ба ибрози президент, аз 1 июл инчунин андозаи нафақаи ятимони кул ва нимятим низ то 25% зиёд карда мешавад. президенти кишвар дар паёми имрӯзааш ба маҷлиси олӣ аз низоми таҳсил дар кишвар интиқоди шадид кард. ба ибрози президент, системаи таълимӣ дар кишвар кайҳо боз кӯҳна шудаву қафо мондааст. аксарияти муаллимони мо бо усулу технологияи нави кор бо талабагон шинос нестанд, гуфт сарвари давлат. эмомалӣ раҳмон роҳандозии ислоҳотро дар низоми таълимӣ муҳим хонда гуфт: мо худамонро худамон фиреб медиҳем, фақат диплому коғаз медиҳем, аммо дар сарамон чизе нест. эмомалӣ раҳмон пешниҳод кард است که ما باید در دوام 10 سال آینده این را بپذیریم که منبع در حکومت و وظیفه‌های خدمتی و راهبری کننده تنها نفرانی را جلب کنیم که با 2 زبان خارجی 100% حرف زده می‌توانند. дар давоми 5 соли оянда дар қаламрави ҷумҳурӣ зиёда аз 1000 километр роҳҳои автомобилгард сохта мешаванд. инчунин дар давраи солҳои 2022-2026 сохтмону таҷдиди роҳҳои мошингарди Гулистон, Фархор, Ҷамолиддин Балхӣ, Қубодиён, Шаҳри Туз, Данғара, Гулистон, Қулоб, Рӯшон, Хорӯх, Кулма, Хуҷанд, Конибодом ва Хуҷанд Ашт оғоз мегарданд. дар ин муддат ҳамзамон бунёди 7 нақб ва 5 долони зидди тарма ба нақша гирифта шудааст. соли ҷорӣ лоиҳаҳои сохтмону таҷдиди роҳҳои мошингарди Данғара, Левакан, Бохтар, қитъаҳои Қалъаи Хом, Ванҷ, Қизилқалъа, Бохтар, шоҳроҳи Душанбе, Бохтар, инчунин сохтмони пул аз болои дарёи Панҷ дар мавзеи Фархор ва Ғун шурӯъ шуданд. иброз дошт президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солона ба парлумон. вазорати тандурустии мамлакат барои роҳандозии низоми QR-код таҷҳизот гирифта рӯзҳои наздик дар кишвар баъди ваксиназанӣ QR-кодҳо дода мешаванд. хабар дод ба Азия Плюс Наврӯз Ҷаъфаров, сардори раёсати бехатарии эпидемиологӣ, ҳолатҳои фавқулода ва ёрии таъҷилии вазорати тандурустӣ. роҳандозии ин низом дар Тоҷикистон бо дастгирии Бонки ҷаҳонӣ амалӣ мешавад. ҳоло ҳамаи озмоишгоҳҳо дар кишвар ПЦР-тести коронавирус гирифта дар портали саёҳат бидуни COVID-19 кор мекунанд ва бар асоси натиҷаи тест QR-код медиҳанд, ки дар муддати 48 соат амал мекунад. ҳамаи маълумот аз рӯи ин кодҳо ба пойгоҳи низом ворид шуда, баъдан QR-кодҳо танҳо бар асоси ваксиназанӣ дода мешавад, шарҳ дод Ҷаъфаров. мақомоти федералии Россия пешниҳоди даст кашидан аз муҳоҷирон дар сохтмонҳоро напазируфт, менависад «Известия» бо истинод ба дафтари муовини нахуст вазири Россия Марат Ҳуснуллин. зикр мегардад, ки норасоии нерӯи корӣ ба арзиши сохтмон таъсири ҷиддӣ мерасонад ва эҳтимол нархи манзил аз 10 то 40% гарон шавад. ба гуфтаи узви кумитаи сохтмон ва хоҷагии манзилии коммуналии Думаи давлатӣ, дар шароити феълӣ мамнуияти пурраи муҳоҷирон боиси мутаваққиф шудани сохтмонҳо мегардад. дар ҳамин ҳол вазорати сохтмонии Федератсияи Россия мегӯяд, масъалаи воридоти нерӯи кории хориҷӣ ба минтақаҳо ҳамчунон муҳим боқӣ мемонад. хуб, ин буд нашри ҷанбастии барномаи хабарӣ дар радиои Азия Плюс. шумо метавонед ҳама рӯза соати 18 шом пахши онлайни моро тариқи саҳифаи Facebook, Instagram ва YouTube низ дида бошед.